ассалому алейкум дӯстони азиз, худо нигаҳдорту. Видеои ман названиш маълум буд барои бачаҳои Ариқа Зуева. Дар кадме ки комната дар кора, ду комнатага 20,000. Агар қати соҳиби комната яъне квартира суҳбат кине, шояд бо арзунтараш кина. Ина WhatsApp-аш фақат ба WhatsApp нависа ки ака дар як шаҳри дуртарай. Иншааллоҳ фақат бачаҳое ки квартира дар кора хоҳиш мекунам ҳамаё нависан. Хизматрасонӣ квартира ина суратоша мемунам, беҳтаринай, люксай. Зиндаги кине семени бо бигира кадме фоида мекуне иншааллоҳ. Бачаҳои Ариқа Зуева бигире занг бизане, қати ака ҳам суҳбат ше. Аз номи мо салом шуга иншааллоҳ. Баъд ин ман я видеои дигара мемунам. Шогирди мо, бародари мо дар хади сочи чӣ кардагиай. Ҳиҷома, кадме ҳиҷома мерава мақсад Қуръонаш туҳфа мекуна. Яъне баъди ҳиҷома дар назар дорам. Бо туҳфаҳои дигарам дора. иншааллоҳ буре дар хизмати шумо ҳастем. Бо ҳамҷа дуо мехунанд, яъне ки баъди ҳиҷома ҷин хунид мекунанд, ҳамихелӣ дар хизмати шумо. Ассалому алейкум. тамошо кунед видеоро, хоҳиш мекунам дастгирӣ. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ба кулли бародароне ки моро тамошо мекунанд, иншоаллоҳ ки хуб ҳастед. Бародарон, имрӯз мо хостем ки ҳадия кунем барои тамоми бародароне ки меоянд ҳиҷома мекунанд. Ҳар инсоне ки бародарон гӯш кунед хуб. Ҳар инсоне ки ҳиҷома мекунад, дар ҳамун инсон як Қуръони таҷвидӣ, ҳамин Қуръоное ки мебинед 100 Қуръон аст. 100 дона Қуръон овардагем. Ҳар инсоне ки метавонад ҳиҷома кунад, як Қуръон барош падарка карда мешавад. Яъне Қуръонои беҳтаринае ки алҳамдулилла ҳамин худ мехонам, 7 ранг ба таҷвид ай. Алҳамдулилла метавонем ки биёем. Ва бародарони аҳли ислом, боз фурӯшиҳо дорем. Қуръони тоҷикӣ, Қуръони каломуллоҳ ва глобус. ин ҳам Қуръон ки 30 пора Қуръон дар дохилаш ҳаст. мемони хондан мегира ба монанди ин ҳозир ман стоп карда мешавам, мехонам иншоаллоҳ. баъд Қуръони ручкагӣ дорем. алҳамдулиллоҳ метавонем ки дар рақамҳое ки борои экран мебинем, иншоаллоҳ дар ҳамин занг бизанед, ҳар саволе доред иншоаллоҳ бигӯед, ҷавобтон медем. баъд бародарони аҳли ислом, фитосвеча барои геморрой, барои ҳама чиз фоида дорад. алҳамдулилла хеле дорем. ва хулоса тамоми намуди дороҳо ҳаст. иншоаллоҳ ки метавонем ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанем. ва хоҳиш мекунем бародарони аҳли ислом, хоҳиш мекунем як бор дигар ҳамин видеои моро поделиться кунед. ва яъне ки якум бора мегӯям ки дар ҳамин видео яъне лайка бизикунед, то ки дигар бародарони дигар низ бибинанд. иншоаллоҳ ки барои савобаш ки Қуръон дар биёбанд. иншоаллоҳ ки Қуръон боз мегӯям ҳадия. ҳар инсоне ки ҳиҷома мекунад, танҳо барои ҳамон як дона Қуръон ҳадия карда мешавад. бародарон, ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ва бародарон, мо гуфта будем чӣ гуна ки глобус гуфта будем. глобус бо мегӯям ки бародарони аҳли ислом 30 пора Қуръон дар дохилаш ҳаст. алҳамдулиллоҳ чандин қориҳо ҳастанд ки мехонанд, чанд намуд қориҳо ҳаст. ва агар ки хато накунам 22 та перевод дорад. чӣ ҳинду, арабӣ, тоҷикӣ фарқ надорад. ҳама намуди 22 забонда перевод карда мешавад. бародарон, ман ҳозир мемонам, гӯш кунед, ҳозир қироат мекунад, он худаш мехонад. ҳамин глобус ҳама 30 пора Қуръон дар дохилаш ҳаст. ва бародарони аҳли ислом, чӣ гуна ки мо гуфта будем, Қуръони ручкагӣ ман баротон нишон диҳам. ина нигоҳ кунед бародарҷонон, чӣ қадар Қуръони хубай, беҳтаринай. алҳамдулилла. яъне ки ман то мешам. ина нигоҳ кунед, ҳам китоб дора ва ҳам китоби Қуръон. алҳамдулилла. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. вақте ки мо мекушоемш, ҳар куҷояше бикушоем, ҳам ба худ як навошник дора, зарядмонак дора, ҳам китобчаи майдаҳак дора, зарядмонак ва ҳам яъне ручка дора. нигоҳ кунед, ручкаш мекунам 22 та яъне ҳофизои кулли Қуръон мекунам. боз метавонем ки як қироати дигаша монем. ас-судайс бо метавонем ки дигаша монем. муҳаммад аюб. хостем яъне видео камтар дароз мо нахостем ки оята мақсад қатъ кунем. ба ҳамон хотир бародарҷонон метавонем ки бо нархи дастрас яъне бихарем. 7500 иншоаллоҳ метавонем ки дастрас кунем. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.